салом дӯстон, ин рэпи ҷадиди Манижа Давлатова буд ки гӯш кардед. шумо боварӣ доред ки Манижа Давлатова ба саҳна бармегардад? агар ҳа, дар шаҳрнависи ношаи худро оё ба сифати рэпер баргардад ё ба мисли қабле? кадомаш ба Манижа зебанда аст? азизон, имрӯз мо дар бораи ҳаёти рӯзгори Манижа Давлатова ҳарф мезанем. Манижа Давлатова ситораи маҳбуби тоҷик сарояндаи сурудҳо дар сабки мусиқии навини форсӣ мебошад. албомҳои сароидааш пар аз хитҳои дурахшоне мебошад ки маззаи сурудҳои миллии тоҷикро ба машо мерасонад. ҳар сол сафи ҳаводорони сароянда агарчи имрӯз дар саҳна набошад ҳам меафзояд. Манижа Давлатова 31 декабри соли 1982 дар ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб таваллуд шудааст. Манижа духтари чоруми оила мебошад. вай аз кӯдакӣ қобилияти мусиқӣ нишон медод, сурудҳои зиёд мехонд. пас аз таҳсил дар мактаби рақами 8 шаҳри Кӯлоб донишҷӯи факултети забонҳои хориҷии донишгоҳи давлатии Хӯрух шуд. ӯ дар соли сеюми таҳсил ба Душанбе мекӯчад ва ба факултети журналистикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил мешавад. ҳунарманд дар пойтахти Тоҷикистон зиндагӣ карда сабти сурудҳои худро ба тарзу услуби худ ва хос интихоб кард. аввалин суруди Манижа Давлатова суруди Бо дарё буд ки каме пас аз кӯчидани Манижаи Давлат ба Душанбе сабт шудааст. дере нагузашта албоми аввалини Овозхон «Сарнавишти ман» ё «Тақдири ман» ва 3 видеои ҷадидаш пайдо шуд. сароянда дар маводи мусиқӣ аз шеърҳои худ истифода мекард. аз ин рӯ раванди таълифи суруд тӯл мекашид. сароянда матни баъзе сурудҳояшро худаш эҷод кардааст. Манижа дар Тоҷикистон ва Афғонистон ҳамчун трентер шинохта шудааст. тамошобинони давлати ҳамсоя ба овозхони ҷавони тоҷик ошиқ шудаанд. давлатоваро низ ба Кобул даъват карданд. Манижа на танҳо ба эҷодоти худ, балки бо садоқат ошкоро барои риояи қонунҳои шариат низ машҳур аст. сароянда аксара вақт бо ҳиҷоб дида мешуд, аммо Манижа на ҳамеша барои занони мусулмон либос мепӯшед, балки либосҳои аврупоӣ низ дошт, мисоли ҷинс ва костюмҳову шем. Манижа ба депрессия афтод ва дар назди мардум зоҳир шуданро бас кард. вазъиятро як садамаи мудҳиш баъдтар. дар ин ҳолат Овозхон ҳамчун гумонбар дошта шуд, аммо баъдан сафед карда шуд. сароянда оҳиста оҳиста аз буҳрон баромада як албоми дуввуми худро ба хотири падари худ ки композитсияи марказии он суруди падар буд баровард. ғайр аз ин мухлисон суруди «Чӣ мешуд азизам» ва «Гулуморо» песандиданд. дар тӯли 3 сол сароянда ба саҳна набаромад, аммо иҷодиёту сурудҳои худро ба ҳамкорони ҷавон дар ин радиф кӯмак кард. дар ин муддат Овозхон барои Зулайхо Маҳмадшоева, Ҷонибек Муродов ва Ҳабиба як қатор сурудҳо пешниҳод кардааст. соли 2016 Манижаи Давлат якчанд суруд сабт кард ки дар байни онҳо маъруфтаринаш «Маро мешиноси, зиман беҳуда меранҷӣ, ишқи ман» буданд. баъдтар сароянда эҷоди сурудҳои навро идома дод ки дар ҷашни хусусии тӯйҳо садо медоданд. соли 2017 дар байни албомҳои сароянда хитҳои «Эй дӯст», «Соли нав», «Ватан», «Куҷои» шомил буданд. соли 2020 вокалист мухлисонро ба треки нави «Беҳуда хорам мекунӣ» шод кард. Манижа Давлатова ҷузъиёти ҳаёти шахсии худро таблиғ намекунад. ҳар сари чанд вақт дар матбуот овозаҳо пайдо мешаванд ки гӯё Афғон шавҳари сароянда шудааст, аммо тавре ки худи Овозхон дар як мусоҳиба баҳс кард, чунин тахминҳо ҳеҷ асосе надоранд. дар саҳифаи шахсии сароянда дар шабакаи Инстаграм
инчунин тасдиқи издивоҷи ӯ акси табиии хусусӣ вуҷуд надорад. соли 2020 дар YouTube видеое бо номи суруди нави духтари манежаи давлат, рақси духтари манежаи давлат ва ғайраҳо пайдо шуданд, ки дар он номи ҳунарманд зикр шудааст. духтари манежа дар шаҳри Мюнхени Олмон таҳсил мекунад. суруди ҷадиди манежа дар соли 2021 ба таври рек нашр шудааст. ин шояд оғози баргаштани сароянда бошад, чун шавқи сарояндагиаш омадааст. намедонам. хайр азизон, бо ҳамин тамом.